Салом алейкум. Мардими шариф Тоҷикистон, номи ман Аюб. Дурус чи праздники доранд бародари рус. Ба тамоми ҷо скидка, чой, кофе бепул. Праздник доранд имрӯз, консерт, хурсандӣ, рақсбозӣ, чой, кофе, уха, борщ, асал бепул. Метавонед то 1 килоро асал бепул бигиред. Барои чӣ мо да ягон праздники мо арзонӣ намешава? Наоборот, 40-50% қимат мешава. Агар гӯшт 50 сум боша, дар любой праздникҳои и динӣ, и нодиниш 70% қимат мешава. Неке яхел номардои мо ранги назатиёи крисо культураи руса пас мезананд. خیلی историяи хубе доранд, культураи хубе доранд. Мардими рус бародари мо аст.